ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардури азиз созаин хубен саломатиётон хубай настрояноатон созай гӯш кунед ки дар имрӯза навор чиро кардагиан мада ма чира гап мезанам дар имрӯза навор як мошини арзони Toyota Corolla роӣ кардагиан аппарати семочка барои роӣ кардагиан чанд қаши заб замини арзон роӣ накардавдан имрӯз бардури азиз я замини арзон ҳастаи шаҳри Чанбе гапш мезанам хонаҳои замини ҳастаи шаҳри Ваҳдат шаҳри Кӯлоб шаҳри Ҳисор ва дигар ҷоҳо квартираҳои арзон ҳастаи аз ноҳияи Ёвон шаҳри Конибодом қизиқи видео ҳамие ки секомната квартира 110,000 сомонай видео имрӯзара ба қизиқ то охиша тамошо мекунен ҳама нархи навора мефаҳмен аз киҷо хона замин квартира дар кори дар комментария бинависен ва арзонтар ёфта дар канал мемонам ва касе ки хона дора мошин дора квартира дора чизе ки барои фурӯхтан дорен метавонен ки дар WhatsApp ма роӣ кунен ма барои харидоро я рекламаи созаш мекунам мисли ҳар вақте аддона лайкира бичихен касе дар канали мо меҳмон бошен подписатсия кунен ана ки мерем усуста дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешава бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд бора ай Дистон мегиранд нархш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекуна шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш дӯстони азиз номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигиред дӯстам ҳуҷҷатҳо тамом шуда агар мехоҳӣ границаак зари ғамгин набош ба номеро дар экран буда занг биза компания кай Шамсин компания боварино кай хизматрасониш дар дараҷаи олия собиқаи кори 10 сола дорад компания кай Шамсин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги аллоҳ бармегардонад дӯстон мошинои замонавианд сатҳи хизматрасониш хубай муроҷиат кунед аз номи канали мо гап занен тахфифи иловагӣ мешавад ба шумо роҳи сафед ихонаи дисен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар омадани деҳаи Уртабиз сеюм кӯча 7 сотиқ замин дада дар хона қатъи калидоруш кардагӣ ремонташ шкатуруш кардагӣ ай мега овсвеч ҳастай мегзарониш тамом ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ ошхона баня ҳоҷатхона дора бо як кладовкаи дигарам кардагиянд нарша бардурои азизам арзон мега срочни пулуш дар корай нархиш 200,000 сомон мега касе харидор бошен арзон мешава ё ба дукомната квартира дар шаҳри Душанбе ам боша алиш мекадай дӯстони азиз пули урусӣ қатъи 1,150,000 рубл мешидай пули тоҷикӣ қатъи 200,000 сомониш мега арзон мекуна номерои телефонаш ҳастай дута номерош ҳастай бардури азиз номерои поёнгиш имо WhatsApp дора занзда хонаи арзона ай шаҳри Ҳисор бихарен видеои пешнар аҳамият додум гуфтанд ки аз шаҳри Кӯлоб хонаи арзон шавад монда канал гап нест бардури азиз ина хонаи арзон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб қишлоқи ана Шатал шаҳри Кӯлоб қишлоқи Шатал буде бардури азиз пишти вокзал 7 сотиқ замин зиёдтарай 4 дар хона як калидор дора ремонт кардагӣ ремонт дора мега овсвеч мега ҳасте ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ ошхона баня ҳоҷатхона подвал доштай нархша бардури азизам ана 250,000 сомон мега хонаи арзон дар шаҳри Кӯлоб бардури азизам 250,000 сомон марҳамат на касе харидор боша ин зангиш бизанен бигӯен ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам шумода арзон мекуна пули урусӣ қатъи 1,440,000 рубл мешидай дӯстони азиз номерои телефонаш аст зангзда маълумоти бештара бигирен бачаи ачкидор навора давом метад дӯстони азиз лайкоране ки фаромӯш накунем ба хотири меҳнатҳои мо дӯстони азиз ихонаи дисен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол хона пеши боғда мега шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол хона пеши боғда 6 сотиқ замин 4 дар хона қатъи калидоруш кардагӣ обши бардурои азиз 4 дар хона дорад ди хонаш ремонти тайёр доштай баня дар друншай овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳош 100% гирди хона маҳкам ҳавлиш стяжка кардагиай 800 дона сменблок як кам аз санг як кам аз қим овардагиай барои ошхонааш нарша бардурои азизам 130,000 сомон мега
марҳамат ина касе хонахар бошен ай шаҳри ваҳдат деҳаи Истиқлол 130,000 сомон мега бардури азиз арзон мекна. пули урусӣ қати 740,000 рубл мешидай. дута номерои телефонаш ҳастай. ҳар ди номерош бардури азиз ана WhatsApp дора, имо ҳам доштай, зангзда маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтам як мошини Toyota Corolla 1 аста. ина вақт соати минут шомад, амура гап мезанам. бардури азиз бо диққат гӯш кунед. срочно мошини фурӯшӣ Toyota Corolla 1 мебошад. соли баромадаш 2006, сӯзишвориш газ бензин кор мекунад, абиём моториш 1.6 литра, коробка автоматае. ҳуҷҷатҳои мошин тамом шудагӣ, балонош 70%. адрес бардуро ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки пештара кӯйбешта будай. ана ин мошин а як бародарай хидаш дар Россияй, ҳеҷ канест ки мега ҳайш кна, ба ҳамин хотир бардурои азиз срочни мефурӯшаша. нархиш 45,000 сомон мега. 45,000 сомон. касе харидор бошен арзон мекна. дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бардурои азизам. пули урусӣ қати 250,000 рубл мешидай. номерои телефонаша зангзда маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, агар ягон та шумо реклама дошта бошед, номерои ма дар якум комментария ва аввали видеода номерома мондагиам. дӯстони азиз, аппарати семочкабарорӣ, як бародар суратоша ва видеоша рӯи кардагия, гуфт ки амира реклама дабмон. дӯстони азиз, аппарати семочкабарорӣ будай, любой размера меброра мега. адрес шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров табда бардури азиз, ами аппарати семочкабарорӣ. нархша гуфта ки 15,000 сомон бугу. нархша бардури азиз 15,000 сомон мега. касе мисол агар харидор бошен, айноми канали Саудутиҷӣ гап занен, шумода арзон мекна. 15,000 сомон бардури азизам. пули урусӣ қати 83,000 рубл мешидай. харидорои аниқ зангш бизанед. дӯстони азиз, замине десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи нефтияник. 6 сотиқ заминай, фундаменти хона 9 ба 9 тайёрай. 4 дар хона, баня, кухниш, фундаментош рехтагия, ову свеч мега ҳастай, мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош сертификат доштай. замин 4 кунҷай, гирди замин 3 метр баланд маҳкам будай. нарша бардурои азизам арзон мега 130,000 сомон. бисёр менависен ки замини арзон мон бардурои азиз ай шаҳри Душанбе замин меген. ина марҳамат, замини арзон шаҳри Душанбе, тарафи нефтияник. маълумот чхеле гуфтам 130,000 сомон арзон мекна. пули урусӣ қати 740,000 рубл мешидай. номерои телефонаш WhatsApp дора, зангзда маълумоти бештара бигирен. бачаю ча чӯи кабута назадай ба фикрам ховуд бурудесая. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ҳушёр шавӣ бача. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Конибодом. шаҳри Конибодом бардурои азиз, ин тарафи вилояти Суғдай, касе намедона. ана дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Конибодом. сехонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 44 квадратни метрай. район 8 март навистагиай. домои пешина хона без ремонтай. дӯстони азиз, соҳиби квартира гуфтагиай ки сеҳуҷрагаи фурӯшӣ фавран фурӯхта мешавад. ҷои зурай сари кӯча. нарша бардурои азизам 110,000 сомон мега. арзон алиш мекна. марҳамат, номерои телефонаш ҳаст, зангзда маълумоти бештара бигирен. нархи арзоне ки сехонага 2 этаж, шаҳри Конибодом 110,000 сомон. пул мешид ҳозир мехаридамаш да. ҳамин чанд видеоро аҳамият метам бардуро менависанд ки аз ноҳияи Ёвон квартира мон. гап нест бардурои азиз. шумо фақат дар комментария сухан кунед. ман аз киҷое ки мисол дар комментария бинависед, ман арзонтар фақат барои шуморо меёвам. меҳнати мо барои шумо дӯстони азиз. фақат шумо меҳнатҳои моро қадр кунед, лайкҳоро биҷухен. ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 67 квадратни метрай. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки дар пеши химзавод духонага овсвет дора, бо савдо мешава. нарша бардурои азизам 120,000 сомон мега.
ина марҳамат бародари азиз, касе ки аз ноҳияи ёвон моро тамошо дорен ё мисол аз квартиратон дар кораи аз ноҳияи ёвон, марҳамат занг бизанен. 120 000 сомонаш мега. ана ки дӯстони азиз, ҳамаи гап чапа акиҷа мегем, даиҷа ба ҳазуртарем. Видео тамоши черӯинар. Ебад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза, аз куҷое ки хона, аз куҷое ки квартира, аз куҷое ки хай мисол мошин, аз куҷое ки заводи ана семичкабарорӣ, хай диден мисол чизе кироӣ кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша. Гуфтам фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. Агар маъқул шуда боша барои дастгирӣ кардани мо, барои меҳнатҳои мо, барои чақчақҳои мо ядона лайкира биҷихен ва дар комментария бинависен ки саудутиҷӣ ба пеш. ё агар форатон ки мисол саудутиҷӣ ба пеш нагем, бинависен ки ана мода хона дар кораи шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар ё шаҳри Хуҷанд, аз куҷо хонатон дар кораи дар комментария бинависен. Хулоса як комментария ва я лайк барои меҳнатҳои мо биҷихен шероинар. дӯстони азиз, аввалаш худо баъдан дастгирии шумо мо ба ин рӯзҳои нек расидем. аз ҳар яктаи шумо миннатдорем ки мисол мо 50 000 подписчик шидем. 50 000 подписчик и бадаҳа устонаи ҳар каси кору бора наметавона бешухӣ. акия сабаб шидем да ҳамин роҳ рафтем, худора шигр мегем ки пана 50 000 подписчик шидем. дӯстони азиз, бардорои азизам, дига гап надорам, рости гап ана то видеои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва касе то охири видеоро қадимат чақчақ карда тамошо карден, дар комментария мисли ҳар вақта 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. агар битонен 5 звезда монен, агар натонен ҳам 5 холӣ монен. бас сайшироинар. раҳмат барои дастгиритон. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша.